вақте ягон проблема меша дар муносибатҳо, одами нормал, яъне одами муқаррарӣ мегӯяд бахшиш, агар ки гунаҳгор бошад. яъне ки вақти шуморо ранҷонд, нороҳат кард, ягон проблема шуд, мегӯяд бахшиш. яъне бахшиш мепурсад, кӯшиш мекунад ки муносибатҳоро дубора барқарор кунад. вале нарсис чӣ кор мекунад? Бале мегӯяд бахшиш, вале нигоҳ кунед, мегӯяд о айби ман нашуд, хаҳо манам айбдору, лекин ту худат маро ба ҳамин ҳол овардӣ. дар инҷа фақат ман тоқа гунаҳгор нестам, дар инҷа айби турам ҳаст, ту вечно аз ман недоволнӣ, ман вақте ки гуфтам ира дар назар надоштам, гапи ман тамоман маънош дига буд, ту ҳамиқа эҳсосӣ ки ҳама гапи маро чаппа мефаҳмӣ, ман як чӣ мегӯм ту и гапи мара тов метӣ ба тарзи худат, ман ихелӣ тамоман нестам, ман умуман айб надорам, хай майли бахшишу. дидед яъне ки фарқи одаме ки нарсис нест чист ва одаме ки нарсис аст чӣ хел масъаларо тов медиҳад. барои ҳамин вақте ки шумо бо нарсис дар муносибат ҳастед, бисёр хастагӣ ҳис мекунед, бисёр мондаед, дилатон аз зиндагӣ гӯё ки хунук мешавад, ҳамаи орзуотонро аз даст метиҳед. ба хотири чӣ? ба хотире ки ҳамеша кӯшиш мекунед ки ба ӯ фаҳмонед. Ба ӯ фаҳмондан хеле мушкил аст, чунки ӯ намефаҳмад. вай любои ҳамихи масъаларо ҳамихи тоб медиҳад, бо ҳазор забон гап мезанад ва дар охир мегӯяд бале бахшиш, вале ту гунаҳгор будӣ, ту маро ба ин ҳолат расондӣ, ман ин хеле набудам, ман инро дар назар надоштам. барои ҳамин касое ки бо нарсисҳо зиндагӣ мекунанд, зиндагиҳошон хеле мушкил аст. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? ба зери ин видео бинависед. оё шумо дар ҳамчунин муносибатҳо қарор доред ё ки доштед?